фақат таом нест ки бояд ҳалол бошад. либосе ки мепӯшем, пуле ки ба даст меоварем, ҳатто тамоми иқдоме ки инсонҳо пеша мекунанд бояд накӯ ва ҳалол бошад. ҳунар гавҳари гаронарзиш ва ноёбест ки онро аз бозор дастрас кардану харидан ғайриимкон аст. шахси ҳунарманд бо завқу залиқаи хос ва бо ҳунари асилаш метавонад муваффақ гардида соҳибҳунар будани худро маърифӣ намояд. ҳунар сармояи гаронест ки онро ба ягон дороӣ, сарват, симу зар иваз кардану харидан номумкин аст. шахси бо ҳунар дарахти босамареро мемонад ки шабеҳи меваҳои болаззату хӯрдани боб. ҳунари сангтарошӣ яке аз ҳунарҳои ниҳоят мушкилест ки на ҳар кас ба ин ҳунар майл карда метавонад, зеро ин ҳунар аз ҳунарманд завқи баланд ва нозукбин буданро талаб мекунад. Саидраҳмон Раҳматуллоев ҳунари сангтароширо пеша карда пайваста кӯшиш ба харҷ медиҳад ки бо коркарди чунин нави сангҳо аз қабили зумраду алмос, ёқуту фирӯза, лоҷвару мармар ва дигар навъҳои сангҳои ватанӣ офаридаҳои ҷолибе созад. ҳамаи ҳамун сангҳое ки дар Тоҷикистон мавҷуданд, аз ҳамонҳо истифода мебарем. агар як пораи санги шикастагӣ бошад, ҳамин хел дар назари ман як чиро ифода мекунад. гули ки ҳамин санг табиатан дар ҳамин санг мавҷуд аст, ана баъди тайёр шудан ана михел ана бинед ки ҳамин ба почаи одам монанд аст. ҳамин хел маҳсулоти майдара осонтар аст вай кардан. мо хай ягон вай калонтар тайёр карданӣ мешавад ва 4-5 рӯз давом мекунад. баъд вақте ки тайёр шуд, ана баъд вақтет хуш меша ки ман аҳодаи ин кор баромадам. ҳунарманд агарчи норасоии зиёд дошта бошад, бо дастранҷи бузурги худ метавонад дигаронро шефта гардонад, ба фикр водор созад ки чӣ тавр ӯ тавонист чизе офарида дигаронро ба ҳайрат гузорад. сангтарошӣ низ дар баробари дигар ҳунарҳои мардумӣ таърихи ниҳоят қадим дошта то имрӯз миёни ҷомеа маъмул аст. Саидраҳмон бо ҳунари худ ифтихор карда кӯшиш менамояд ки пайваста бо омӯхтану заҳмати зиёд дар офаридаҳояш як навоварие ворид карда таваҷҷӯҳи атрофиёнро ба он ҷалб намояд. фаъолияти ин марди ҳунар дар коргоҳаш ҳамарӯза аз соати 8 субҳ оғоз гардида то бегоҳ идома меёбад. сангтарошӣ кори бисёр нозук аст. ҳамин санг асосан нозукиҳои бисёр дорад. дар вақти коркард табиатан санг сурохӣ дорад. барои як маҳсулота тайёр кардан ва аввал ё сурох ё кафидагӣ аст бартараф кардан дар кор, баъдан дар дастгоҳ монда коркард мекунед. ҳунари воло муҳитро зебову ҳунармандро воломақом мегардонад. ҳунаромӯз дар кадом ҳолате ки набошад мекӯшад то ки чизеро омӯзад, ҳунарашро сайқал диҳад, машҳур ва созгори атрофиён гардад. хулоса ҳунар ганҷинаи пурзар ва ҳунарманд заргари бузургест ки бо офаридаҳои ҷолибаш мафтунгари дилҳои инсонист. назокату нафосати ҳар як ҳунарманди асил сирри ниҳони худро дорад ки дастовардҳои ҳар як ҳунарманд аз дигари хубтару беҳтар диққати бинандаро ба худ ҷалб менамояд.